Салом алейкум, бародарони азиз. Чӣ хелен ҳама каса сӯзакен, тенҷакен, хубакен? Хуб будроед, чӣ гап хабарака? Худоро шукр. Лайкҳоро мезанем, шерои наро лайк шапак некӯ Исус. Чӣ гап мешава? Чақчақ кунем қати бачаҳако. Худоро шукр. Ey Аллоҳ, худоро шукр. Салом алейкум, мезанем бародаро, лайкҳоро мезанем. Я биҷим ба я билиқаку ютуб билиқа. Чӣ гап мешава? Бародарои ҷон, лайк шапак мекунем. Чӣ навистагин? Екатеринбург ба пеш. Музаффар Каримов конкурс ҳаромай бародар. Бародари ҷон охи конкурс ҳаромай, хай надро тамошо накард. Настроенията на вайрон кунад, настроениёи моро, на настроениёи хита бародари ҷон. Хуб бародаро ку ҳамин наводирмадагиҳо ҳам мезанем, лайк шапак мекунем. Чӣ гап хабар мешава? Лайк ҳам мезанем. Суҳбат оиди конкурсай. Як камтар чақчақ кунем ку қади бачаҳако. Худоро шукр. ҳоҷиам сар кард чӣ конкурса? Не, бародари ҷон, ҳоҷӣ сар накардааст конкурса. Конкурса мо пеш будаистем, просто дар канали ҳоҷӣ эфир кардистем. Бародаро лайк ҳам мезанем. Лайк як бихезай, хеле девонагӣ шава, зури бад мешава, ютуб мекафа. Ку саволо бошанд оиди конкурс, бачаҳако ина саволоро битиҳем, чақчақ кунем, 1 соат, ним соат қати шумо. Чӣ гап мешава? Группа наши, як группа буд конкурс кардан. И группа ҳам нашиди. Салом алейкум, маъруф. Ва алейкум салом, бародари ҷон. Радноё мезанем лайка. Гӯши ютуб я биҷимбаку. Кадоме жиланиш оиди конкурс боша, бародаро ина саволоро метиҳем, чақчақ мекунем. Лайка фромӯш намекунем, бародаро. Салом алейкум, конкурс дар куҷо мегузарад? Бародари ҷон, конкурс дар Екатеринбург мегузарад. Конкурс дар Екатеринбург мегузарад. Нархи билет 1500 рублай, бародар. Нархи билет 1500 рублай. 3000 дона билет дорем. 3000 дона билетай, бародари ҷон. Лайкҳоро мезанем, бародаро ку чӣ гап мешава? Я мекафунем. Худоро шукр.
маъруф ҷон, ман намедонам, я не знаю, честно. Парвиза, акай Парвиза тоқа метонен ин савола битиен барои рафтани Тоҷикистону Қирғизистон. Призора эълон кӣ? Бародар, призо 5 мошина бародари ҷон. Ята Порш Кайена, ята Nissan Almera, ята Mazda 6, ята Opel Astra. 5 мошина бародаро шумо вибират мекунед. Ё Kia Rio мемонем, ё Hyundai Solaris, ё Toyota Corolla. Ҳамин се мошин яташа шумо вибират мекунед. Нархи билет чанд суммай? Бародар, 1500 нархи билет, 3000 дона билет дорем. 40 дона конверти 5000 рублай бародарҷон. 20 дона дига конверти 10000 рублай. 30 дона конверти 3000 рублай. 10 дона конверти 15000 рублай бародаро. 20 дона телефонай. 10 дона дига ноутбукай, компютер. Ята суперприз 100,000 рублай. Бо кадоме ки ай ҳама билети бисёр мехара, соҳиби 50000 рубл мешава. Намехел бародаро. Саволора бинависед, лайка фуромӯш накунед. Илтимос ҳамун лайка бизанед. Кадоме дам интереси набоша, лайка бизана. Хай тамошо монкунед, хуб тамошо накунед. Ишам хуб миннатдора. Шумо ҳамун лайка бизанед, беҳтарина. Ин чиз гап нестай, гап нестай. Идибой гап нестай, зинда боши Идибой барои гапҳои хубот. Хай жилани набоша бародаро, хай тамошо накунед. Ай ҳамун сураташ маълумай ки конкурсай, навистагиам. Суҳбат оиди конкурс бачаҳако. номери карта ҳастай, номери билетам навистагиай онҷа. метавонед чӣ хел билет бигиред, ба кадом номер. ҳамаш қоидавиай бародаро. гарантиш қатъи ягон ҷои хеле фанду фиреб нест. Бародаро, лайкам мезанем, фуромӯш намекунем. Лайкам мезанем, я билиқа. Кадоме жиланиш боша, я падилица куна имода вайбера, ватсапа, я падилица куна, беҳтарин зури зур мешава. Чине салом ба пеш. салом пеши бобои мерган бора, лайкет мефура. гап нест Бахтиёр Холов, гап нест барои тари гапи хубот. Хаяка мо хафа намешем, чизеам бигӯем. Хаяка ин ҳамаш обрӯи шумоа бародаро. Чӣ гапе ки бизанед шумо, обрӯи шумоа. ин Ҳоҷӣ Парвиз конкурс кушодаи. Не бародаро, ягон тадъи Ҳоҷӣ Парвиз конкурса накушодаи, просто дар канали ҳаваи ман ҳамин эфирома кардестам бародаро. Конкурса ман кушодагиам, канали ман Саид Теҷаи ҳамун болода закрепит кардагиам. Мезанед дар ҳамун боло, рост мераи дуруни конкурс. Дуруни конкурс мераи, видеоро тамошо мекунӣ, мошиноро ҳамаша мебинӣ, призоро ҳамаш қоидавиан. бародаро, лайка мезанем, фуромӯш намекунем. Тамом, бубура. Куб бизанед, сус лайк пайка, я 50-60 шава, дига мешава. гап нестай, кадме лайка зада, гап нест. Ту бинависед, оиди конкурс ягон савол бошад, навистан бигиред. мехунем, ҷавоб метиҳем шуморо. Дар конкурс 5 мошина, фуромӯш накунед.
یا تا پورش کاین یا تا نیسان آلمرا یا تا دیگه مازدا 6 یا تا اوپل استرا یا تا تویوتا کارولا یا خوندای سالیاریس یا کیا ریو. همین سه ماشین یا تا شو выбирать کنین. Bu neyse yagon çiğ neyse yata. Prizo 5 تا ماشین یا تا پورش کاین یا تا نیسان آلمرا یا تا دیگه مازدا 6 یا تا اوپل استرا. پنج ماشین شما выбирать میکنه کدام ماشینی که بفوراتون. یا کیا ریو یا خوندای سالیاریس یا تویوتا کارولا. ناودرمادگی رو فراموش نمیکنم لایک هم میزنیم. 40 دانه دیگه کنورتی 5000 روبل، 30 دانه دیگه کنورتی 3000 روبل، 20 دانه کنورتی 10000 روبل، 10 دانه دیگه کنورتی 15000 روبل، 20 تا تلفن های، 10 تا نوتبوک های، یا تا سوپر پریز 100000 روبل. کدام بلیتی بسیار میخره 50000 روبل میبره. کو سوالا را بتیه که یکان چی بنویسه یا چق کنیم 10-15 نفر در مادگی های همه خپای همه من گوش کردسته که من چی میگم. شما سوالا را بتیه تا من اینجا کم کم چق کنم خطی شما دیگه میشوه افیری خپ هم بیزه بای. همین لایک بزنی 100 تا شوه افیر بس میکنیم. اگر 110 تا شوه افیر دوام میتیم. همین 100 را اونا شوه همین هی بگی بسش میکنیم. این هم خیلی زود میره. که بنویسه یکان چی 17-18 نفر شدست قریب از 100 نفر در ما دول لایک هم 25 بزنه که یک یوتیوب کافه گوش پوشی مردم بچین با که بزنه اوزاد میان بایجر گویا شپ و شپ کنه که بزنه بنویسه یکان چیه بچه همه خب کرده چه خیلی ایتا همه خب های چی با همه خب کن. سلام علیکم چی گپای اکا و علیکت بر سلام برادر. همین چق آیدی کنکورس برای کنکورس چق کردستیم. обши чанд билет дорӣ? Чанд сумма? обши 3000 дона билетай. нархи билет 1500 рублай бародарҷон. тага лайка қаб ай сисер гап нестай бачаҳои сисер душанбе гап нестай брат зинда бошӣ. шаҳри туз тв 28 лайк гап нестай бародар барои 28 лайкат зинда бошӣ. призора фаҳмонед культурна ина бародари ҷон гӯш ку призора ина ман мегум
136 та приза, 136 та приз, 5 таш мошина, ята Porsche Cayenne, ята дига Mazda 6, ята Nissan Almera, ята Opel Astra, 5 мошина шумо вибират мекунед. Ё Kia Rio мемонем, ё Hyundai Solaris, ё Toyota Corolla. плюси 40 дона конверти 5000 рубла мешавад, плюси 30 дона дига конверти 3000 рубла мешавад, 20 дона конверти 10000 рубла мешавад, 10 дона конверти 15000 рубла мешавад, 20 та телефонай, 10 та ноутбукай, ята суперприз 100,000, ята 100,000. кадоме билети бисёр мехара 50000 рубл мебара. бозӣ дар куҷо мешавад? бозӣ бародарҷон дар ҳамин Екатеринбург мегзара, насиб карда бошад дар Екатеринбург бозӣ мегзара. лайкҳоро мезанем бачаҳако, бародаро, фуромӯш намекунем, беҳтарини беҳтарин мешавад. бизанед лайкҳоро бизанед, як 50-60 шавад, гӯши мардум буҷем бахуд чӣ гап хабарай дар территория. кадомеро жиланкаш боша, мошинаро тамошо карданӣ бошад, дар ҳамон ҷо як силка мондагем, дар ҳамон метроен рост дуруни конкурс меравад, дар ҳамон дуруни конкурс канали хидмат, канали Саид Ҷеда медроед, тамошо мекунед видеоро, ҳама абзори видео, дар бораи видео мошино гап задагем, ҳамаш қоидафиам. ин ҳама хел бародаро, мезанем лайка, фуромӯш намекунем. ин бачаҳако чӣ хел шид, як 100 нафар дирмад, ҳама 28 лайка кай, ҳама бирмад бирафт чӣ? саволу ҷавоб кунед, чақчақ кунем, камтара қати шумо 1 соат 2 соат акмекум эфир кунем, қади бачаҳако як чақчақ кунем. кадоме нав дирмадага илтимосам лайкам мезанем, поделиться мекунем, подписаться мекунем дар канал, фуромӯш намекунем. беҳтарин зури зур мешавад бародаро. лайк ҳамин чизи беҳтаринае ки мезани ютуб поделитсияш мекуна автоматически. нашуд конкурс чақчақай бародаро, саволотро бинависед. кадоме чӣ савол дорад, чӣ гапу чапе гап занед, хай оиди конкурс бохабар кунем, бигӯем билет чанд пулай. идрис билет 1500 рублай, 3000 дона билетай. билетҳоро ҳозир гдета почти як 80 таша фурӯхтагием. ҳарҷо билетҳоро фурӯхтем, як 80-90 таша. салому алайкум, чӣ бало салому алайкум, чӣ навигари инҷода бародарҷон, инҷода конкурс рафтеста, конкурс. нархи билети мо 1500 рублай, 3000 дона билет дорем. дар конкурс 136 та призай, 5 таш мошинай. якум мошин Porsche Cayenne, дуюм мошин Nissan Almera, сеюм мошин Mazda 6, чорум мошин Opel Astra, панҷум мошин Hyundai Solaris ёки Kia Rio ё Toyota Corolla. шашум призи мо бародаро 40 дона конверти 5000 рублай, 20 дона дига конверти 10000 рублай, 30 дона конверти 3000 рублай, 10 дона конверти 15000 рублай, 20 дона дига телефонай бародаро, 20 дона телефон, 10 та ноутбукҳои девона. ята суперпризай бародаро 100,000 рублай дар дуруни суперприз 100,000. кадоме бо плюси билети бисёр мехара 50000 рубл, ам хел нахалиява мебара.
50000 рубл кадоме билети бисёр мехарам мебара. нархи билет 1500 рублай бародаро. лайка мезанем навдурмадагиё, лайкаям мешапем, баъд жилянитон набошам мебурем. гап нестай самбойти, гап нестай бародарҷон, зинда бошӣ, ҳамура силкара закрипид ки бичаспа ҳамунҷа бародаро я бинам бо зури зур мешавад. зинда бошӣ. бародаро бинависе чақчақ кунем оиди конкурс. кадоме ягон савол дошта боша, хай саволошуна битек. кадоме чӣ гапи хабаре боша, хай чақчақ кунен, ма айси ҷавобтон метим. оиди билетҳоам буген, хай бинависен, хай акай парвиза мегем, бо я видеоча мекунам, мефаҳмона ҳамаи чизора. билетҳои самолёт, хеле билетҳои конкурс не, билетҳои самолёт. бародарон мезанем лайка, кадоме навдурмадагия лайка шапалоқ қатӣ мезанем. лайка я 200-300ш кунем, гӯш я барбар одам биҷунба, зури зур мешавад бародарои ҷон. дар ин канал фақат ҳоҷиёра бародари ҷон, ин канали ҳоҷияене ки ҳоҷӣ дар конкурс иштирок надора. конкурса ма худам пеш бурдестам бародари ҷон. ҳоҷӣ ба кори хича, ҳоҷӣ кори хича мекунад бародаро, мо кори худмона мекунем. кадоме ки жиляни набоша, бародаро хафа наше, гапҳои безеб нанависе, метавоне ки тамошо накуне. ҳамин видеои ҳоҷиро тамошо куне, ҳоҷи видео партов тамошо куне. ҳамин конкурсда навистагия сразу ҳамун болои видеода навистагия ковери видеода ки конкурса инҷа. салому алейкум, нархи билет чанд сумма яка? бародари ҷон, нархи билет 1500 рублай, 3000 дона билет дорем, 136та приза. 136та приз, 5таш мошина. 5та мошин. Porsche Cayenne, Nissan Almera, Mazda 6, Opel Astra. 5 мошина шумо вибират мекунед. кадом мошине ки буфоратон. 5 мошинда мешавад Kia Rio, Hyundai Solaris, Toyota Corolla. ай ҳамин се мошин яташа вибират мекунед. плюси 40 дона конверти 5000 рубла дорем, 20 дона конверти 10000 рубла дорем, 30 дона конверти 3000 дорем, 10 дона конверти 15000 дорем, 20 дона телефон дорем бародаро. 20 дона телефон дорем, 10 дона ноутбук дорем бародаро. ята суперприз 100000 рубл. плюси кадоме билети бисёр мехара 50000 рубл мебарад. ай воздух 50000 рубл мебара бародаро. не ҳоҷиҷон, билет 1500 рублай. ҳоҷиҷон бародаро, билет 1500 рублай. 1000 рубл не, 1500 рублай. медроем бародаро, лайк ҳам мезанем, хеле зури зур мешавада, конкретна беҳтарин мешавад.
یا دستگیری حاجی دا мешава видео я дастгирии ма да мешава ки бародаро шумо билет мехаред айма мо конкурса тезтарак амахел ба сари буланд мебарем. салому алайкум сайфулло. ва алайкум салом бародарҷон, чӣ хеле сози хуби тенҷӣ бародарҷон. нав дурмада боши ҳам лайкам мезанем, беҳтарини беҳтарин мешавад. инаҷада ина суҳбат оиди конкурс Сбербанк ватсап номерои телефони хидмат бародаро ба ному фамилияи хидмат дар ҳамин ватсап Сбербанк ҳамаш ҳастанд. билетам мехарӣ, чекша рӯй мекунӣ, мо тичини 1 соат ним соат номери билета шумо дар рӯй мекунем, ному фамилиятонам менависем бародарои ҷон. ин одамо гиҷо шидан як хестак як тай 50-100 нафар хистинам та реска хести чота сис шид. бародаро ҳам навдурмадагиҳо мезанем лайка суҳбат оиди конкурс рафтестай кадоме жилани дошта боша хай медроя ина қатимо чақчақ мекуна саволу ҷавоб савол битиен ҷавоб метиен бародарои ҷон. гап неста шуморо момооту нара чилта лайк шиде зинда боше бародарои шуморо момооту нара бародаро ина саволу ҷавоб чақчақ кунед. дар конкурси мо бародарои ҷон 5та мошина 136та приза, якум мошини мо Porsche Cayenne, дуюм мошин Nissan Almera, сеюм мошин бародарои ҷон Mazda 6, чорум мошин Opel Astra, панҷум мошина бародарои ҷон шумо худтон вибират мекунед ё Kia Rio мемонем ё Hyundai Solaris ё Toyota Corolla. ами се мошин яташа вибират мекунед. плюси иха 40 дона дига конверти 5000 рублай бародаро, 20 дона конверти 10000 рублай, 30 дона дига конверти 3000 рублай, 10 дона дига конверти 15000 рублай, 20 дона дига телефонай бародаро, 10 дона дига ноутбукай бародарои ҷон. ята суперприз мондагием бародарои ҷон 100 000 рублай кадоме мезана ами 100 000ра ошо шава. плюси кадоме билети бисёр мехара 50 000 рубл ай воздух кор мекунад. плюси билетҳои харидагӣ бо дар конкурс бозӣ мекунанд. метавонед ки ду-се чиз бибурем бародарои ҷон. зависид аз шумо мекунад чанде ки ҳамин билета тезтарак мо тамом мекунем бародаро. бозиро дар шаҳри Екатеринбург мегузаронем. ограничени метавонед ки 10-15 нафар биёя ай пеш бозиро тамошо кунад. прамои эфирай живоя чӣ хеле ки мефоратон 10-15 нафар метавонад биёя бозиро тамошо кунад бародаро. ба шарте мо билетҳоро тезтарак тамом кунем вообще зури зур мешавад, бозӣ долга накаша беҳтарин мешавад. на шумо ждат мекунем на мо ждат мекунем. барои ҳам хара бародаро лайкҳоро мезанем, поделиться мекунад кадоме возможност дошта боша имо вайбер ватсап дар любой ҷо поделитсаш мекунем бародаро. як одам боз зиёд бина бо вообще зури зур мешавад бародаро. бинависед кадоме чӣ саволе дора бародаро бинависед мо ҷавоб тием. якум бора ки дар Екатеринбург мо конкурс кардем. дар конкурс 5та мошина любой одам сар мекунад, як мошин ду мошин мемонад, мошинои средни мемонад. хеле типа конкурсай тамом не. конкурси мо аввалаш худо дуюмаш хидмон конкурс ба дараҷаи олиш мегзарад. мошино беҳтаринанд. любой касе ки ҳамин мошиноро мебира ку меоя ҳазор раҳмат мегӯяд. радноёам лайкам мезанем ба худо бомбай бомба мешавад, беҳтарин мешавад. лайк бояд дар ин қавжа шумо бар бачаҳо ҳамаш пашти бачаҳои Екатеринбург аминҷа тамошо мекунанд. лайкҳоз бояд дар ин дани момент я 100-200 зиёд шидагӣ бошад. лайк ба худо лайк мепурсӣ ҳама хапа қарора бизанед. обши чанд билето чандта обши билето 3000 дона билетай бародаро. чанд дона билет 3000 дона билетай бародарои ҷон. нархи билет 1500 рублай. обши призо 136 та 136 та 5-таш мошинай. ягон саволи дига боша бинависед куча. бародар конкурс ҳанум
абубакр саидов бародари худат мефаҳмӣ ҳами хелаи хай надро ҳами сурата диди охи хай надро тамошо накӣ бародарҷон на сари хта вайрон кӣ на сари бо бачакҳое ки медроянд на сари вайора чӣ дар кора хай ира прекрасна кроми худат ами ту ҳам нагӯй ҳама медунанд любой одам медунад ами кадоме ки камтарак чияй медунад мо якум бора гуфтем ами екатеринбурга як конкурси мошини кунем хеле билет чанд сум бародари ҷон билет 1500 рублай 3000 дона билет дорем 136 та призай 5 та мошинай бародаро мошинои бомба гап нестай бародар мошина зади пулша мегири жиланити хел бошад проблема нестай чӣ хеле жиланитон бошад буфорат мебари мошинаи худат бозорда мемонӣ чанд сум мерафт пулша худат мегирӣ фарқ надора иш ку бинависед даи дани мамин бояд лайкҳоя 50-100 та бошанд чӣ хеле ҳама систай чӣ хеле 10-15 нафар медроя мебина меброя ку бинависед я чақчақ кунем охи чӣ гап хабарай дига салому алейкум салом бозӣ кай мешавад бародари ҷон ҳами бозӣ зависи дар шумо мекунад бародаро ҳами билета ки мо тамом кунем иншоллоҳ бозира рӯзша муайян мекунем метавоне ки ҳамин хатъяби 2500 дона билета фурӯшем мо аниқ рӯзи бозира муайян мекунем 5-6 рӯз муайянаш мекунем мегӯем ки фалон рӯз рӯзи бозия бародаро ба шарте мо ҳам 2500 дона билета фурӯшем бародаро бозӣ бода екатеринбург мегзарад кадоме ки ҳаминҷа боша хай то 10 нафара метавонанд ки биёяд бозида иштирок на призо чиян ина ҳози бародари ҷон 136 та приза лайка мезанем 1 минут ҳамин диромади бародар кадоме боши набоши хафа наша мора хафа накӣ бидро лайка биза ганда хирсан шидагем как буда ти билет харидагӣ бародар призора ина бародари ҷон ҳози номбар мекунам чандта билет фурӯхтай бародарҷон где-то як 80 та 90 та ҳарҷо фурӯхтагием обши хеле ҳисоб накардам чандта билет фурӯхтагием 80-90 та ҳарҷо фурӯхтагием билетҳора призо бародарои ҷон 136 та призай 5 таш мошина ята Porsche Cayenne ята дига Nissan Almera ята Mazda 6 ята Opel Astra панҷум мошина шумо вибират мекунед кадомера ки буфоратон ки мошина чӣ хеле вибират мекунед комментария менависен ҳамунҷа дар комментариятон ё Kia Rio мемонем ё Hyundai Solaris мемонем ё Toyota Corolla мемонем аями се мошини яташа мемонем плюси 40 дона дига конверти 5000 рублай бародаро 30 дона дига конверти 3000 рублай 20 дона дига конверти 10000 рублай 10 дона дига конверти 15000 рублай бародаро 10 дона конверти 15000 рублай 20 дона дига телефони Samsung A ё мемонем ё ки жилани шумо ишам чӣ хеле телефоне бигем ё ки Redmi 8 ҳамин ду телефона мо вибират кардагием агар гуфтем 10таи бимонем не ки ҳамин 20тара ё Redmi 8 мемонем ё ки Samsung A10 плюси 10таи дига ноутбукай ята суперприз 100,000 як конверти 100,000 рублай насиби карт мебигардад 100,000 мегира кисаякшта мезана я моҳ одиқ мекуна плюси кадоме ки билети бисёр мехара 50,000 рубл падаркаш мекунем я нафар соҳиби 50,000 рубл мешавад билети кадоме бисёр боша бисёр билети хара кадоме чизе чандта билет фурӯхта хай навистем билето
не бародари ҷон билетҳоро наметавонем мо нисия фурӯхта, барое ки иҷа ҳисобу китоб дора, иҷа ҳамаша черезами онлайн нигаҳ мекунем, наметавонем нисия фурӯхта. Бародар ҷон метавонӣ рӯзи якум дуюм бихарӣ, то ӯ рӯза яке мо иншоалло аввалаш худо, дуюмаш шумо. Яке мо билетҳоро ҳар як одамеш метавонад ки ҳози чортаи панҷтаи билет гирифтаистанд. Агар ҳамин хел бирава, и якум конкурси моҳе бародаро, агар ҳамин хел конкурс тенҷ бирава, иншоалло ки боварӣ дорам мумкин ки то ҳамин даҳум понздаҳумора мо тамомаш кунем конкурса, билета полностью фурӯшем. ҳамин рӯзашда қариб ки 10-та 15-та 20-та фурӯхтаистем, на воли 4-5 рӯзта мо сар кардем. бародарои ҷон мошино бародарҷон да ҳамин свердлован, да ҳамин екатеринбурган бародари ҷон, мошино 100%. мешинӣ, заводид мекунӣ, ҳай мекунӣ, мегарди бридиш тамом. салом ака, ҳоҷӣ нестай, тоҷикистон мерам. не аҳлиддин ҳоҷӣ ҳоли нестай, ҳоҷӣ дар корай. мумкин ки бироя ҳоҷӣ ай кор соатҳои уже ба фикрам ки бирмадагия хона рафтесте. о бародар, ойлика любой каса ҳамин ойлика якум дуюмо да мегирем, успех мекунем. ака мо ҳамин нақша кашидем ки агар ҳамин хел бирава, иншоалло ки ба хости худо мумкин ки то ҳамин даҳум понздаҳумора мо конкурса кунем. ҳамин хел агар бародаро ҳамин хеле ки ҳамин як дурӯза, ҳамин ду рӯз шудааст ки бачаҳако мошини гирифтаистанд, хеле 10 билет, 15 билет, 8 билет, 7 билет, ин ҳам хеле гирифтаистанд бачаҳо. ҳамин хел бирава, агар мумкин ай ки то ҳамин даҳум понздаҳумора мо полностью тамом кунем билета. бародарои ҷон, кадоми нав дирмадагия лайкам мезанем, фуромӯш намекунем, ба худо беҳтарин мешавад. гап неста яка, зинда бошӣ. салом ошно, ку гап зан чӣ ҳасте призо шери нар чандта билет фурӯхтай? бародари ҷон, як 70-80та ҳарҷо обши ҳисоб кардагӣ нестем чанд билет фурӯхтагием. ина ҳози призора мегум, бо диққат гӯш кунед, ҳамин 11 нафари дирмадагие гӯш кунед. 136та призаи бародарҷон, 5таш мошинаи Porsche Cayenne соли барориш 2007, Nissan Almera соли барориш 2008, Mazda 6 2008 соли бароришаш, Opel Astra 2007 соли бароришаш. панҷум мошина шумо вибират мекунед, ё Kia Rio мемонем, ё ки Hyundai Solaris, ё Toyota Corolla. ай ҳамин се мошин шумо вибират мекунед кадомша. плюси 40 донаи дига конверти 5000 рублай, 20 дона конверти 10000 рублай бародаро, 30 донаи дига конверти 3000 рублай, 10 донаи дига конверти 15000 рублай, 20 донаи дига телефонай бародаро, 10та ноутбук мондагием, якта суперприз мо 100,000 рублай бародаро. кадоме билети бисёр мехара бародарҷоно, 50000 рубл ошиш мешава. ин хел билетҳоро нигаҳ мекунем, кадоме билетиш бисёрай, 50000 рубл просто так ин хел ошиш мешава. Kia Rio мон брат, гап несте братанҷоно, ин ҳамаш зависид аз шумо мекуна. видеои ма дар медроен саитеҷа, инҷа ма силкаша мондагӣ будам, ҳамунҷа медрои видеода тай ҳамун комментария зависид аз шумо мекунад бародарҷон. комментария менависед ки ин мошинамон, ӯ мошинамон, мо ҳайрӯи ҳамин вибират мекунем, лайкҳои кадомеш бисёр бигиранд, мо ҳамун мошина мемонем бародарҷоно. фарқ надорад, ай ҳамин се мошин, ё Toyota Corolla, ё Hyundai Solaris, ё Kia Rio, ҳамин сеташа любойша мемонем бародарҷоно. ҳастанд, ҳар се мошино ҳастанд бародаро. конкурс дар куҷо мегузарад бародари ҷон? конкурс дар ин Екатеринбург мегузарад, дар Свердловский област. ин қарибӣ бо Таганский ряд, агар шунидагӣ боши Таганский ряд, конкурс дар ҳамин территория мегузарад. ҳаминҷа бошӣ метавонӣ биёй конкурсда иштирок кунӣ. шери нар 5та мошин, якта Toyota Corolla монем. гап нестай бародарҷон, ҳамин зависид аз шумо мекунад. пешравии мо бародаро шумоем. лайк, подписатсия боша, ҳамаш боша, ҳамҷа менависи Toyota Corolla, лайка меҷихӣ, 20 нафарай, 50 нафарай, 100 нафарай, ҳамин лайка зад,
Toyota Corolla бигӯянд, Toyota Corolla-ро мемонем бародаро. видеошон ҳастай мошиноро. Ҳо бародаро, видеошон ҳастай, дар ҳамон видео медроем тамошо мекунем. Канали худам Саид ТЖ меброяд. Конкурс нависта кунем Саид ТЖ дар медроем, ҳамҷо қариб 3 та 4 та видео кардем. Медроем тамошо мекунем. Так канал буду видеош ҳастай. Конкурс ҳаромай. Конкурс дар Екатеринбург мегзарад. Конкурс ба дараҷаи олӣ шуд дар Екатеринбург мегзарад. насиб када бошад, соқу саломат бошем. Конкурс дар Екатеринбург мегзарад бародаро. кум мезанем ам лайка 100-200 шава, вообще зури бад мешавад. лайк чота систай бачаҳо, ҳам ма зиқан чи ранги мавори лайка намемонам. берун ҳамон қахқано ки кад аст ки ба худо ба дараҷаи олӣ шаи. бародарои ҷон, кум мезанем ам лайка я мехезад 400, 500, 1000. чӣ гап мешава ам лайк? конкурс дар куҷо мегзарад? Конкурс дар Екатеринбург мегзарад. ҳоҷӣ конкурс намедонӣ. бародари ҷон, ин канали ҳоҷия рост мегӯяд ки дар конкурс ҳоҷӣ вообще иштирок надорад. даже конкурса мо кардастем, просто дар канали ҳамин бародар, канали худам прямой эфираш маҳкам аст. як жалоб дорад, прямой эфирша мумкин ки ҳамин аввалои моҳ ҳуй кунанд, ё аввали моҳ, ё то 15 мора, то ҳамин 10-15 мора канали мада ҳуй мешавад. прямой эфираш иншолло агар дар ин пешравӣ зур шавад, далши буда канали худмо видео мекунем, дар уҷа эфир мекунем, дар иҷа эфир мекунем. ин ҳамаш барои боварии шумое ки мо ҳамин конкурса кардем. намехе шумо метавонед бовар карда тамошо кунем ки иҷа ягон ҷои фанду фуребаш несте бародаро. бинависем бародарои ҷон, ку чӣ гап хавост? бародарҷон, канали ман нав канал ма гдета як сол мешава ҳуй кардам. гапа росташ каналам хеле зиндаан одаmoшу, просто эфир маҳкам ки ҳастай. бачаҳо бисёрш менависанд, мегӯянд ягон канали эфирдор ки ҳар рӯзи хеле чахчах кунӣ, мардум бифаҳмад ки ҳамин короче ту зинда ҳастӣ, ҳамин конкурса пеш бурдастем. ана барои ҳамин бародари ҷон, мо ҳамин канала гирифтем ки ҳар рӯз дар ҳамин канал мо эфир кунем, чахчах кунем, одамо хел бигӯянд ки короче ҳамин конкурс реально рафтестай. канали худам ки ҳуй шава, эфираш ҳамаи чиз қойда ҳуй шава, бо давуҷа мекунем бародари ҷон. ана канали худам точно бародар, ҳам да ин мекунем, ҳам да он мекунем бародар. ин канали братай родной мада ягон бегуна нестай ки ма бигӯм ки ису ё усу. ин канали бародар ай, ҳамин канали бародар да ҳамин чӣ кона мекунад. билето чанд сумай бародари ҷон? билето 1500 рубл ай бародар. 3000 дона билет дорем. кадоми нав даромадагай лайка я шапалоқ мезанем, далши мешинем ба ҳазурак чахчах мекунем. салому алейкум Саша. ва алейкум салом бародари ҷон, нав даромада бошӣ, лайка я шапалоқ буза. рӯзи конкурс гап нестай чӣ бане бародари ҷон. рӯзи конкурс ин ватсап да менависӣ, мо 10 нафара метавонем ки 10 нафара хеле файрод мекунем, ё занг мезананд, ё меоянд. 10 нафар меоянд, мешинанд ба ҳазур хеле живой тамошо мекунанд конкурса, ки ягон хеле фикр накунанд ки мухл пухла. хеле живой меояд, пеш мешинӣ, тамошо мекунӣ конкурса. бародарҷон, охир дар ҷое ки ман бо роҳгирои тира будем, вай дар акл любой одам метавонад биёяд, ба шарте ки хай бо акл дар ҳамин территория бошӣ. ин ҳаминҷа меои тамошо мекунӣ. Екатеринбург, Таганский. билет чанд сумай мошино ҳастанд? ҳо билет бародарҷон, билет 1500 рубл ай. 5 та мошина бародарҷон, 5 мошина шумо вибират мекунед. 5 мошин
Toyota Corolla, Hyundai Solaris, Kia Rio ай ҳамин се мошини яташа шумо бародаро вибират мекунед кадомеша ки бигӯен ҳамуша мо мемонем. Porsche Cayenne бародаро мошини беҳтарина кадоме соҳиби Porsche мешавад ам хеле мешина фақат хеле просто так гулят намекунед қатъи ҳамин пасанако мегарди. ма да пермам бародари ҷон намедонам ака перма ай ӯ перм то иҷара чанд сума гапа ростша ки ман хелам тоқа бошам ку хеле ваъдат метим ки биё суми билетам метим ай уҷа то иҷара салому алайкум барои бас як призора номбар ки ина бародари ҷон ҳозир призора номбар мекунам 136 та призаи бародаро ята Porsche Cayenne ята Nissan Almera ҳай ята Mazda 6 ай бародаро ята Opel Astra ҳай 40 дона дига конверти 5000 рублай 20 дона конверти 10000 рублай 30 дона дига конверти 3000 рублай 10 дона конверти 15000 рублай 20 дона дига телефонаи бародаро 10 та ноутбукаи бародарҷон ята суперпризи мо 100 000 рублай як конверта 100 000 рублай медонам соҳиби кадоме шава мезани садака мегири мераи хонада ёмбош мекунӣ кадоме билети бисёр мехара 50 000 рубл просто так нама хеле бигириш мекуна гап неста 500 рубл раш боша биё то 2000 ама файродот мекунам биё тамошо ку бародарҷон ами раш агар 2000 рубл шава ман метима 2000 рубл метавонӣ биёи инҷа тамошо кунӣ бародари ҷон канали ҳоҷия о бародарҷон канали ҳоҷия ҳоҷи хелашоли дар и конкурс ягон чи дахолат надоро ягон чи нестай конкурс ҳаромай хай ира бародари ҷон охи ҳамёра чи шумо бинавӣ ҳама медонанд ҳамёра ҳама медонад чи дар кор да чи хай ира ҳоҷи иҷа дахл надорад ина бародар ина медонад ки ҳоҷи дахл надорад дар иҷа мо ҳаминҷа бестем фикр кунем ҳоҷира надидестем ба фикрам ё ҳоҷием ма агар хай ман риш дорам хай ҳоли ҳоҷи нестем ҳоли ман бачаи ёшам бародаро хай ҳоҷи дар иҷа вообще дахл надорад ҷавоб бародаро ҳар кас ҷавоби худша худаш метиҳад ягон кас айтани ягон кас ҷавоб наметиҳад ман на айтани ҳоҷи ҷавоб додан метавонам на ҳоҷи айтани ман ҷавоб додан метавонад ҳар кас ҷош ҷудоай гурӯш ҷудоай бародарҷонов любой кас медонад ки яке чӣ гапай кадомеда хай маъқул несте кадомеда хай маъқул несте ҳамин конкурс монкурс бародаро ҳамунҷода меброяд номи ҳамин конкурс навистагиай сураташ ҳастай ҳамунҷода мебинем бародаро маъқулот нестай хай надро вайрон накуна сари хита чи дар кор бародарҷон вайрон мекуна ҳаминҷа қариб 200-300 нафар зиёд дурмад кадомашда маъқул буд лайка зад тамошо кард кадомашда маъқул набуд остак бурмад бирафтак саришхан бародари ҷон номерои ҳоҷи ҳамунҷа ҳастанд ба фикрам қатъиян ҳоҷи хая ки мехоҳад бозӣ кунад конкурс дар куҷо мегузарад бародарҷон конкурс дар ҳамин екатеринбург мегузарад конкурс дар екатеринбург мегузарад ин ҳамин бародар як гапи зур гуфт кадоме мехоҳад бозӣ куна бародаро ин маҷбурӣ нестай мо ягон каса маҷбур намекунем ки шумо дар инҷа например 46 000 подписчик дорад 46 000 одам билет бихаре ягон каса инҷа маҷбурӣ нестай ки шумо 46 000 подписчик шумо билет бихаре кадоме жиланкаш ҳастай билет мехара бародаро кадоме жиланиш нестай ҳичи ягон ҷои маҷбуриш нестай охи метроем бародарҷонон падилитса мекунем исӯсу падилитса мекунем имо вайбер ватсап
бо медоноям кадом мехоҳад бозӣ кунад бозӣ мекунад ку бародароҷон мезанем ҳамун лайка я 50 шава ба худо зури зур мешавад. як соат чида ёли 50 та лайк нашидес. Ина ака баъд мегӯянд ки канали 46,000 дора. Ина ҳоҷии мо ба пеш гап нест брат, зинда бошӣ, гап несте бародар. Да 46,000 подписчик ина ака канали ман 10,000 не ки ба худо 10,000 хеле бачаҳакҳои созанд ягонта шаҳр хел гапҳои безеб мезеб мо наменависа. Хайр мегӯям бародар буфорат бикун нафорат ҳичи мега ай мо агар ам дар кор бошӣ ту мега ай мо сум кор кунем я лайкай мегаам хел просто так медроем мемонем я лайк я просмотрот мекунем. хай чахчах не 6 нафар ба фикрам ки 6-7 нафар дар мадаги хай я суҳбат кунем я чахчах кунем. бародаро ҳамин мошино дар не ки гап нест ҳамин мошиноро кадом мебизан кайф мекунад а. бача кадом мегирад гап нест бародарои ҷон, зинда боше не 50 та лайк шидаги зинда боше братанои кадоме даки ҷое ҳаст нест. худованд соққу саломат бошад ки медрои камкам ҳам эфири мода моро дастгирӣ мекунед. иам ба худо ман вообще боварӣ надоштум гуфтам ёли конкурс мекунем ба худо хеле я барбараш мега ки сусу ҳами сар. хайр охир ягон гап зани бо хафа мешавад нагане як корое мекунанд мардум ки сусу хай гуфтан дар кор нест чи дар кор брат. брат ан ҳами саволо дохил хай ман ҳамн мегум ку мекун хеле гапҳоро нагума чи дар кора даиҷа мегӯй 10 нафарша мефора 100 нафари дигаша намефора чун чӣ фикрат мекунам баъд барои ҳамун хара чизе мегӯянд мо мегӯем ака хоб шудааст ҳами чизе любой чӣ бигӯянд ку хоб шудааст ака ҳақоратмонам кунанд мегӯем ака рост гуфтӣ дар кор несте чи дар кор фақат бача ҳамиш ай ҳама шаҳри хеле типа бигирем шаҳри сестоз ами екатеринбург рафтест питер москва медрои хеле 10-20 нафар прамои конкурс кардеста 10-20 нафар билетошон 3-4 рӯз мекашад. я нафар ҳамҷа конкурс кун шидем ина мо дистшем маҳдошав мешава ҳами гап роста мо конкурс кардем одамо уже фатвоша бировардан ҳа гапу чап ина дар кор несте охир чи дар коре мо натуриш ҳами свердлов шаҳри камбағал айда хеле натури бачаҳако систан движуха систа хай ку як бахмона бинем ана бародари ҷон и ҳамаш зависид ай бахтат мекунад ҳами бахтат буландӣ кунад ку бародар я билет қатъи соҳиби мошин мешавад не ки ҳами бахт надошта бошӣ ку ҳами насибда набоша насибат набоша мегӯянд ку ҳами нолаи худат одама мекушад ҳами нола мехӯри нолаи худат мекушад барое ки дар насибат нестай вай дар насибат боша ку ай раҳ мерай пул меёбӣ дар кор шавад дар насибат набоша ин пулот дар кисаи хитан хеле ҳар рӯз гум шудан мегиранд барое ки вай дар насибат нестай. бародарҷон хайр чи ҳами любой одамеро гап мекунанд як одаме ҳами медонанд ки як одами простои бошӣ баъд датори сара дуна мешкананд худованд ҳамаро бидонад бародарои худованд чи дар кор ай бандаш ба ҷо мекунем ё ай бандаш метарсӣ ҳами худованд дар насибу чизе бошад бародаро ай ҳамун насибат мебинӣ. бародарои ҷон инаку лайкҳоро мезанем и ай 50 дига намехезад чи хел шуда 9 нафар дар мадаги рост мегӯям конкурс номе кадомеда на мефора билет гири нафора наги якум конкурс ҳо бародар якум конкурса
кадом еда билет мефура би кадом еда намефура наби ан ҳами гапи тенҷ якум конкурса яку гуфтем ки якум конкурса пеш барем чӣ гап мешава худо худаш агар ништияк брава баъд ин мошинои хеле конкретно мошинои тенҷа мемонем хеле я мардум бинам бисёри одамо моро навист гуфт ки дар кор нестай 5 мошин чӣ дар кора ҳами дигаро барем бира мошинои арзон парзон опел мопели хеле мошинои ҳайкадагӣ такси максира биги бимонохи ҳами чӣ дар кора ҳами биги ягон расчёти 1 миллион 2 миллион биги бимон мега бас чӣ дар кора бигире сум кор кунӣ гуфтем бародаро якум конкурси мода сум дар кор нестай главни мода хеле бибинан одамо бигӯянд ки ҳами бози ҳамиё честния гап нестай да насибат боша порша мезанӣ мегирӣ меэра питера гиҷо гуфти перам мезанӣ мегирӣ меэра перам бародарои ҷон лайк ҳам мезанем хеле я мелиқа канали ҳоҷӣ худаш мебина гӯшош меҷунба мега натури канали ма пеш рафтестай кадоме ки жилани конкурс дошта боша ҳамбои маҷбурӣ нестай лайкам кадоме жиланиш боша бародарон мезанем лайка зури зур мешавад гап нестай бародарои ҷон зинда бошем ба худое шуморо авиёту нарай бобиёту шери нарам бародарон мезанем дар конкурси мо ҳозираша 136 приза ман ин призоро тезтезак бигӯм ки кадоме медроя ҳамин нав бо нага ки ҳама хапа гап дар бораи чим чӣ рафтеста конкурс рафтеста бародаро дар конкурси мо 136 приза 5 мошин ки боша якум мошини мо мешава порш каин соли бароиш 2007 дигум мошини мо Nissan Almera классик соли бароиш 2008 сеюм мошини мо Mazda 6 соли бароиш 2008 чорум мошини мо Opel Astra соли бароиш 2007 панҷум мошина бародаро шумо вибират мекунед панҷум мошинида Kia Rio мондагия Hyundai Solaris мондагия Toyota Corolla мондагия ҳами се мошини яташа шумо вибират мекунед 40 дона дига конверти 5000 мондагия 20 дона конверти 10000 мондагия 30 дона дига конверти 3000 мондагия 10 дона дига конверти 15000 рубла мондагия 20 дона телефон мондагия 10 дона ноутбук мондагия ята суперприз 100000 рубл як конверта 100000 рубла мондагия кадоме мезанаш хеле кайф мекунад кадоме ҳама билети бисёр мехара 50000 рубл ошиш мешава ин билети кадоме бисёр мехара 50000 рубла ин хеле просто так мегира чӣ навистагам бародаро агар лайк 10 бор савда меши мезанам гап нестай бародарои ҷонгар гап нестай кор маҷбурӣ нест камера мефора бигира билет гап нест бародар мефаҳмӣ кори маҷбурӣ нестай чихел ман чихел кина шумо фикр кунед ки сум дар кисаи шумо ман чихел суми шуморо мегирам кадоме ки жиланкаш бошад худаш роӣ мекунад билетам мегир Саидҷаъфар конкурс сар мешавад 20 билет бародари ҷон 20 билет ҳоли 20 билет ман нафурӯхтам бародарҷоно хай конкурс хай нами 20-30 бигире конкурс амо нами ҳами зависи дар шумо мекунад бародаро бизане хеле 20-30 бигирета конкурс амо ҳами тичани 10 рӯзда бигзаронед ҳама зависи дар шумо мекунад ҳами чанд билете ки бисёр мегирӣ бародарҷон ҳамо пеш рафтан мегирем гап нестай бародарҷон ака мо қафо вобше намегардем ака аввалаш худованду дуюмаш ки мо фақат ба пеш мерем зависид ҳамаш аз шумо мекунад зависид аз шумо мекунад бародарҷон ҳами чанде мо билета
тез фурӯшем, ҳамо конкурса тезтарак сар мекунем. Конкурси мо уже сар шидагия, просто ҳамон рӯзи бозира аниқ мекунем. Конкурс уже давно сар шидагия, конкурса 2 рӯз 3 рӯз зиёдтар сар шидагия. Агар билет бисёр бихарам чанка гап неста, чанка мевагӣ бугӯй бе пули метавонӣ бародар, гап неста. Хай накадном ҷоя бо медона ки ма дар гиҷоам чӣ кор мекунам, чӣ корам. Чанка мевагӣ бугӯй бе пул метавонӣ бародарҷон, шӯхӣ кардам. Мевагиё ай худам нестан, мевагиё хай медонам ки точкаи падарай, точкаи худам неста. Хай худам мерам ҳамчун фарзандаш ҳамонҷа кор мекунам, ёрдамаш мекунам, ягон сумша намегирам, хеле чиста ёрдам. کار باری خودم در دیگه جا بود، کار را تمام کردیم، خیلی کار با درجه عالی شد. اومدیم این هفته گفتیم که یک کنکورس چک کنیم و پیشروی شود، با یک کمبغل صاحب یک ماشین شود، صاحب یک ناله نون شود. یکم کنکورس ها برادر جان، یکم کنکورس انشالله که یکم کنکورس با سری بلند بگذاریم، دلشی بولشی همش زویسی در شما که ما پیش بریم یا قفا بریم. اگر همه بگه که پیش بره نصیب کرده باشه دیم کنکورس هم میکنیم میگذارونیم. برات فقط با پیش یک گپ نیست، زنده باشی. او давно ай маршрутка давно 1 сол зиёд чи дига ҷо кор рафтем, чанд ҷо кор рафтем, хай кор задем, корҳои нормалӣ буданд. ҳозир пакай нами кор бори савдо дарем, савдо мекунем, плюси бо конкурс кардастем, бачаҳако хати кам чақчақ кунем ки чӣ мегӯянд, чӣ намегӯянд, конкурс бикун нака, пешравӣ чӣ хел мекунем, пешравӣ кунем накунем. канали худмон бо ҳуй бошад, дигари дига мешавад. Кадоме ки хай жила нишастед, дар канали худмон буд рои подписатсия кунед, ҳамонҷа тиёра подписатсия кунед, колокольчика биҷиқем бестен, ҳамон видеоҳо дар ятаи лайка бизанем, вообще бомба мешавад. эфирои худмон ҳуй шаванд ку бо нахели дар канали худмон любой хел чақчақ мекунем бародарои ҷон. Нашод конкурс мумкин ки дар оҷа бо хели конкурсчакҳои бепул шавада дар канали худмон, ва ҳамин главне ки эфири канали мо ҳуй шава, мумкин дар оҷа конкурсчакҳои бепул шава. плюси дар оҷа кадоме ки хай бо я нақша да ҳаста планда, кадоме ки 10 ё 15 билет зиёд мехара, як та 2 билетай падаркаш мекунем просто так. кадоме 10 билет мехара, як билет просто так падаркаш мекунем, насиб карда бошад. ҳамира ман гуфта гузаштам қатъи як бародар ки ҳамин хел кунем чӣ хел мешавад, гуфт ки агар ин хел кунем вообще зури зур мешавад. бародаро бисёрш ҳам хеле жда доранд ки ҳамин гапа ман бугум бигирам. ман ҳамин ждат кардастам, 5-6 нафари дига гуфтастанд ки ҳамин биган ки ҳамин хеле ки кадоме ки 10 билет бихара, 11 билет хеле чиста падаркаш мешавад. хеле 11 билет и вообще риски конкретни мешавад. яке мезани ягон призи дастойниро мегири, баста мехари мечари мегарди, я мошинча бизани баста. ҳамин мада я опел боша баста бахт, ҳамин опелчаро мегири, опелча спортивнича айда хеле мешини ҳай мекуни мегади. дар куҷо мешавад конкурс? на бародарҷон, конкурс уже сар шидагия, конкурс уже рафтеста бародари ҷон. ин ҳами ҳар рӯз ман эфир кардастам, шуморо гуфтастам ки ин ҳами эфири ма маънои ӯро дорад ки конкурс сар шидагия. билетҳоро ман ҳам хеле чақчақ кардастам ки билетҳоро бихарам бародаро, билетҳоро ки мо фурӯшем тамом кунем, рӯзи конкурса аниқ мекунем. ҳамин билетҳоро 2800 2700 чандтаеша ки фурӯхтем, мо рӯзи конкурса муайян мекунем, як рӯз мемонемш ки ҳамин як рӯзи выходной да туғриш мекунем ки ҳамон рӯзи выходной бидрояд. ин ҳамин хел прямой эфира мебина, ин хел тамошо мекуна. эфир ҳам дар канали худам мегзара, ҳам дар ҳамин канал мегзара, ду канал да прямой эфир мекунем. о бародарҷон, ҳамин фикр зур ман бароям хай ки 3000 дона билет бисёрш гуфтастае ки бисёри бачаҳо занг задаста пурсидастанд ки ака 10 билет бихарем, як билет падарка метӣ, чандташа негуфтам. гуфтам бародарои ҷон, ман ҳамин фикра як фикр кунам конкретна ку 10 билет я хеле призои мо натури призои хеле дастойни ҳам бародарои ҷон. бароям хай агар жиланка бошад, кадоме 10 билет мехара, як билет чиста айма падарка бародарои ҷон. 10 билет хариди, як билет чиста падаркат мекунам.
ایرا من یگان جدا گفتگی نبودم که ای 10 بلیت جا بلیت پدرکه خیلی من امروز میگم که برای سبب برای اون شرطه که تیزترک همی کنکورس ما اگر ایخل همه 10 تایی 15 تایی بخرن انشالله نصیب کرده باشه که ممکنه که تا همه پنجم ششم را ما کنکورس تمام کنیم کنکورس با سری بلند خیلی بگذرونیم برادرجان کартайз берам ҳамунҷа закрепит кардагия як бор хуб ин закрепит кардагия ба фикрам номер ин ҳамиҷа даам ҳаст ҳами видео да нодирмада ку ҳами номи видео навистагия ку навистагием збер ватсап навистагием номерои телефонам бародариҷон номерои телефонда ҳам збербанкай ҳам ватсапай номери збербанк да пулам мепартои бародариҷон ватсап да скриншот мекунӣ чекша чека сохранить мекунӣ роӣ мекунӣ ному фамилиятай чизе ки буфорад ман даоҷа менависам билета абрад нароид мекунам конкурси мо ки сар шид рӯзи финали бозӣ ки сар шид хеле эфир мекунем бо мешинӣ тамошо мекунӣ яке да насиби имина туай мезанӣ ки пошкаина мегирӣ меброӣ мерай ба сари буланд бародар як кас охи бародарои ҷон анами гапа дуруста иҷа 136 нафар тоқа мебира 136 нафар ки бирид представед ки ҳами 3000 одам пул ҷамъ мекуна 136 нафар мебира ами 136 нафар мумкин ки 10-15 таш камбағал бошанд ки мезананд соҳиби як мошин мешавад як камбағал соҳиби як мошин шава ягон каси моро залал кардагӣ нестай бародар ба пеш гап нестай ҳастай анами бародарҷон анами номерода менависед роӣ мекунед бародарои ҷон кадоме нав дурмадагӣ лайкам мезанем хеле ютуб як мекафа зури зур мешава чақчақ оиди конкурса бародарои нав дурмадагиан лайка фуромӯш намекунем мезанем любой гап ча боша чақчақ мекунем бародарҷон ба ҳама совет гап нест минат гап нестай бародари ҷон кадоме хай да ҳами свердлов да ҳами екатеринбург боша манам мешиноса хеле ҷои ягон фанди фуребуш нестай любой кас мо метавона ки чени 10 нафар одама мегирем холисанилоҳ 10 одами бегонара меорем бозидан мешинонем ки бозира хеле ай пеш бинан хеле биган ки ҳами бозӣ ё фанда ё фиребай насиб карда боша ягон фанди фуреб нест чандта билет ҳаст бародарҷон 3000 билет ҳозир чандтае ки мефурад бихар нархи билет 1500 рубла эфир да ба ҷигаро подписаться кун гап нест чанд пулай билет 1500 рублай бародаро кадоме навдурма аст лайкам мезанем ютуб ям мекафа вообще зури зур мешава хатияби ҳамирӯз 100 таш кунем ҳамайна хеле бинависа лайка бизанед 100 таш шава зури зур мешава ҳозир на яси конкур бародаргу чақчақ кунем ку ё бисмиллоҳи раҳмони раҳим бинависе ҳозир ман мехонам ку чӣ нависа эфир чанд пулай кори зур ма як камбағал агар занам ягон мошин гап нест мезани ягон мошина вообще зури зур мешава аммо 299 ака ҳами хеле ҳами кадоме бизанам мошина бигира уже дига бояд вай миннатдор ай ҳамун одамои билет харидагӣ шаванд ки миннатдор шава ки
3000 одам билет мехара, 136 касош соҳиби призои мошни мешаванд. як орзу дорам, як мошин бурам. бародар ҳамин орзуд боша, иншолло ки мезани ай любой каса, ё ай ман мезани, ё ай ягон каси дига мезани, як мошинчара мегирӣ мерай Тоҷикистон, ё ҳамиҷа боши ҳамиҷа таксоват мекунӣ мегардӣ. иншолло яке мебарам насиб, иншолло и ҳамаш ба хости аллоҳ мешава. бародарои ҷон, ягон кас намедонад ки пешуматша чӣ мешава. насиб жилани одам ҳамин чӣ хеле боша, ҳамин ба пеш фақат жилани дил тоза боша, дил соф боша, ҳамаш мешава. ки мека ки ҳамин дизлайкҳо чандта шидагиянд, ман надидам. шу гапа росташ гӯя тад бинависе чанд нафар дизлайк мондагия. ба фикрам ки як 20 нафар зиёд дизлайк мондагия уже. ёрибек бародарҷон чандта онҷа дизлайк шидагия ку хай фоидаашо намераса. як хела баъд як хелаш ҳамин дизлайка монда мегира. агар не на дизлайк монд, на лайк бугумон, чӣ дар кораи ҳамин дизлайка мемонӣ, ҳамин эфира вайрон мекунӣ. иншолло яке мебарам, иншолло мебарӣ, иншолло 10та ина ҳамин 10 нафар чӣ дар кор, чӣ дар кора инами дар кор несте. салому алайкум умед гап, умед камилов, чӣ хеле якай умед, сози хуби тенҷи саломатиёт ништиягай. лайкам мезанем, зури зур мешава. хуб бинависе бародаро, як чақчақ кунем. 8 нафар даромадаги, 8 нафар да ҳамин 2 нафар чақчақ кардест. 10та ина дизлайк шидаги, бояд даиданим ҳамаи хатиаб як 100та 200та лайк мебуд, зури зур мешид. ҳолиам бародаро систанда, систан. падилитса кунед вайбер, ватсап, имо падилитса кардан гирем. маъқул несте на лайк бумон, на дизлайк. ба худо даҳанам пашм бироварда гуфтана ки кадомеда ки хай маъқул несте кимос на лайк бумонед, на дизлайк меем. ҳамин маъқул шуд оста як лайка биза хападан бобиро бибара, агар маъқулат набошад. гап нестай куб бинависе. ягон 40 минут дига чақчақ кунем, 2 соат мешавад, зури зур мешавад. хатиаби ҳамин лайкҳо як 70та шаванд, зури зур мешавад. гап несте, мумкине дахлит бародарҷон, ҳамаш 100%. медроем мезанем лайк. брат қариб 70 лайк шид. зинда боши, хай мешава туғрия. мезанем як 2 соата нахоста та лайк нашава. 45 минут дига чақчақ кунем, 100та лайк мешидагист бародаро, мемонанд 100та лайка мемонанд. вообще дига хеле пага бо вообще барвақттар эфир мекунем, насиб карда бошад. барвақт эфир кунем, дер эфир кунем, ҳамеша як чақчақ мекардем, зуд мешид. дар конкурс 5та мошина бародаро, 136та приза. якум мошин Porsche Cayenne, дуюм мошин Mazda 6, сеюм мошин Nissan Almera, чорум мошин Toyota
чорум мошин Opel Astra, панҷум мошина вибират мекунад, ё Toyota Corolla, ё Kia Rio, ё Hyundai Solaris. Якташам мегирем, бозидан мемонем, вообще зури зур мешавад. 40 дона конверти 5000 рублай, 30 дона конверти 3000 рублай, 20 дона конверти 10000 рублай, 10 дона конверти 15000 рублай, 20 донаи дигар телефонай, 10 та компютерай бародаро, якта суперприз 100 000 рубл, як суперприза, як конверти 100 000 рублай, плюс ик кадоме ки билети бисёр мехарад 50 000 рубл, хеле на воздух кор мекунад. 50 000 рублай хеле мегирӣ, дар кисад мезанӣ, мегардӣ. Бигӣ лайка, гап нестай брат, зинда бошӣ бародари ҷон, зинда бошӣ. Кадоме лайка мондааст, зинда боша бародарои ҷон. Хай чақчақ не бинависен, 10 нафарай, ҳамин дин 3 нафар навистесте бародаро. 7-8 нафари дигар чӣ хаб мекунед, изо накашен, навистан бигирен, любой савол тиен ҷавоб метиҳем. бародар суратҳои мошино уст бестан, видеои мошино ҳастай ҳамун каналда, видеои дар канали худам видеои мошиноро пардохтагем. Салом, чанд пул билет? Бародари ҷон, билет 1500 рублай. Билет 1500 рублай, 3000 дона билет дорем, 136 та приз дорем бародари ҷон. номерои Сбербанк WhatsApp да ҳамин ҷа навистагием, эфирда навистагием бародаро. бародаро конкурси бомбай, конкурси беҳтаринай. Ягон одам дар якум бозиш ҳеҷ вақт 5 та мошин намемонад барои ки эфири худам маҳкам будагане, мумкин ки ман дар эфири худам, дар канали худам бо любой чи падаркҳои хеле бомба мемондум, зури баъд мешида барои подписчикҳо. кадоме бо дар ҳамун канали худам подписатсия мекунад, зури баъд мешавад, насиб карда боша дар канали худмон иншолло эфири шуруъ шавад, бозиҳои бепул мегузаронем. хеле бозии бепул дар ҳамин як рӯз 1000 рубл мемонем, 1000 рубла 3-4 одам метавонад ки бибарад. 200 рубли тақсим мекунем, 200-300 рубл хел 1000-2000 рубла раздилит мекунем, то 10 нафар ҳам метавонад 200 рубли бинем, 10 нафар соҳиби 200 рубли мешавад. чӣ навистагием канали худ чӣ ном дорад? Канали худам бародар Саид ТЖ ном дорад. ҳамин метрои мекови Саид ТЖ менависӣ, англисӣ хати, ҳамин видеои конкурсҳо ҳастанд ҳамаш. канали худам бародар Саид ТЖ камтар баланд. Не бародар баланд гап задаистам ку брат, шумо ай куҷои ватане? ман бародари ҷон ай куйбеш мешавам, куйбеш. абдураҳмони ҷомӣ. мезанем лайка, як гӯши мардум меҷанбад, зури зур мешавад. ҳамо силкашам монда метони не анами гапа, анами силкашан не ки на метонам монда бародари ҷон, силкаша на метонам монда. зинда бошӣ, гап нест бародар, шумо зинда бошед ки пешравии мо шумои бародаро. ҳамунҷа дар як бор бинед, ҳамунҷа эфирда бояд боша. ҳамунҷа закрепит кардагӣ неста, ягон силка пилка ку бинен уктали чида якане. салому алейкум брат, чӣ гапо, чӣ хел бозӣ?
бародари ҷон, ин конкурс рафтаеста даи канал. Дар конкурси мо 136 призай. нархи билет 1500 рублай. 3000 дона билет дорем. 5-6 мошинай. Як мошин Porsche Cayenne, дигар мошин Mazda 6, сеюм мошин Nissan Almera, чорум мошин Opel Astra, панҷум мошина бародаро шумо вибират мекунед. ё Toyota Corolla мемонем, ё Hyundai Solaris мемонем, ё Kia Rio. 40 донай дига конверти 5000 рублай, 30 донай дига конверти 3000 рублай, 20 донай дига конверти 10000 рублай, 10 донай дига конверти 15000 рублай, 20 дона телефонай бародаро, 10 дона ноутбукай, якта суперприз, як конверти 100 000 рублай. бисёр мехара соҳиби 50 000 рубл мешавад. хеле на воздух 50 000 рублай хеле просто так мегирӣ, билети бисёр мехарӣ. салом алейкум. сӯзи хуби ман агар бародар, ин ҳамаш тақдири насибот вобаста дорад. одамое ҳастанд ки 50 та билет мехаранд, намезананд. одамеш ҳастад ки 1 дона билет мехарад, мезанад, мошина мегирад, меравад. баъд ӯ қатъи як билета чӣ хел мо ҷанг кунем ки ту як билет харидаи, ин бародари мо 50 та билет харид, набарид. ин ҳамаш зависид аз насибу тақдири шумо. насибуда бошад, ба 1 дона билет мебарӣ бародар. бозӣ куҷо? Екатеринбург мешавад. ҳо бародарҷон, бозӣ дар Екатеринбург мегзарад, насиб карда бошад. бача зургу кай сар мекунед? ҳо бародарҷон, Сбербанк қатъӣ мешавад. ин ҳаминҷа дар навистагиам ку, ҳаминҷа дар номеро ҳастанд. ҳамин эфир дар нодир омада, аввал сурат ҳаю, баъд ҳаминҷа номеро ҳамааш навистагӣ ҳастанд. Сбербанк WhatsApp ҳастай. номероро як бор хеле даҳанакӣ мегӯм. 902 44 54 64 3. ҳамин номероро мезанӣ. Сбербанк WhatsApp дорад. Сбербанк дар мепартои пула, WhatsApp дар чекша сохранид мекунӣ, роҳӣ мекунӣ, ному фамилиятай, ягон любой чӣ мегӯй ки бинависед дар ҳамун призи ма, дар ҳамун чизи ма, дар рақами билет, дар ҳамун билетет любой чӣ менависем. буфорад ному фамилиятай, буфорота ягон приз барои очаҷон май, барои падарҷон май, барои акаҷон май, любой чӣ хеле буфоротон менависем бародаро. ҳамааш жилани аз шумо бародаро. лайкам мезанем, ҳамин 70 мешавад, вообще зури зур мешавад, бомба мешавад. чанд дона билет мешид? билет бародари ҷон 1500 рублай. фарқ надорад чанд дона билете мегирӣ, иш жилани шумо. билетҳо 3000 дона билете, пакка ҳоли ҷо ҳастай, конкретна метавонем бигирем. билета гидета як 70-80 таша фурӯхтагием. бачаҳо гирифтагиам 5 та, 10 та, 1 та, 2 та, 3 та, ҳар хел бачаҳоам хел гирифтагиам. билетам мегирӣ, ҳамун номеро дар боло дар навистагаи номеро дар Сбербанк WhatsApp пайваст кардагиай. Сбербанк дар пула мепартои, WhatsApp дар чекша сохранид мекунӣ, роҳӣ мекунӣ, ному фамилиятай, падарка барои очаҷонай, барои падарҷонай, барои любой кас менависӣ. дар номери билет тамом менависем, дальшиш дар номери телефонта менависем, номта менависем, роҳӣ мекунем билета авратна шумода. билетҳои мо тамом шудан, рӯзи бозиро аниқ мекунем иншоаллоҳ. кадоме тамом тезтар билет мехарад, вообще зури зур мешавад. кадоме плюси 10 та билет мехарад, 11 билет падаркаш мешавад. гап нест.
10 تا билет бача мехаре, 1 дона билет падарка мешавад. Нархи билет уже 11 та билет ки бигирӣ қариб 1300 сумӣ билета меғалтад, 1350 сум меғалтад 11 билета. бародарои ҷон, мезанем лайкам мезанем, хеле бомба шавад. Саволу ҷавоб оиди конкурса бародарои ҷон. Дар конкурс 5 та мошина, 136 та приза бародаро. призои бомба ҳам бомба. Ҳам Поршка ина кадоме мезана ба худо ошушидаги айнам хеле мошинчара ку ба худо худ ҷои таърифш нест. ҳами Порша мешинӣ ба худо мефаҳмӣ ки ман дар мошин шиштагиам да. натури мошинчаи зури зура. бозӣ кай аниқша сар мешид. бозӣ уже сар шидагия бародар. билетора мо фурӯшем. рӯзи бозира, финали бозира мо мемонем. бозии мо уже сар шидагия. мо ҳами билетора пастараца дорем. ҳар рӯз ҳами эфирои мо барои ҳами қаран ки мо билетора фурӯшем тезтарак, рӯзи бозӣ аниқ шава. ахири бозӣ мешава уже уҷа рӯзи бозӣ намешава. уже ахири бозӣ биёя, мо ҳами як рӯзда мегирем, эфир мекунем, ҳамаи призора мегирем, миёрем, мемонем. билетора ҳамаша чӣ навистагӣ тиёран мебурем, мепартоем дуруни ҳамун лататронда. тамом як рӯз мегӯем ки эфир фалон соат мешава, эфира мебирорем. ҳама медроя эфирда тамошо мекуна. кадоме ҳами Екатеринбургда боша меояд бозида иштирок мекуна, айпеш тамошо мекуна. ба сари план иншолло ки мо бозира мегузаронем. хеле конкретна. билет бародари ҷон 3000 дона билета. 3000 дона билета. нархи билет 1500 рубла. билетҳоам нормални рафтестан. ака барои якум бора нормални виши рафтестан. гуфтами якум борда ака ин ба худо пешравӣ нормални. аввал худово баъд дима шумо соз рафтестан. хуб бинависе бародарои ҷон, ягон чи камтарак чақчақ кунем ба худои хеле ҳами эфираку ҳами ютубаку хеле подписчикот бошанд, болельчикот бошанд, тамошобинот бошанд, хеле саволу ҷавоб кунӣ. ба худо вақта намефаҳмӣ чӣ хеле вақт парида меравад. ин ҳами 66 та лайкай, 6 та подписчикай, 6 та просмотрай, 6 нафар тамошо кардаеса. ина 67 лайка. кадом шери наре ҷиқида. зинда бошӣ бародарҷон. дар канали мо конкурс рафтестай. метавонӣ ки дар канал бидрои подписатсия кунӣ, видео обзори мошиноро тамошо кунӣ. канали худам метавонем бидроен Саид ТЖ мезанӣ, медрои тамошо мекунӣ обзори видеоро. зинда боше бародарои ҷон, зинда боше. ба худо ҳамқа пешравӣ мекунем, ҳамқа дастгирӣ мекунем моро. ба худои зинда боше. нарен да, нарен, шери нарен я барбарат. бародари ҷон, бозӣ дар Екатеринбург мешавад, дар Свердловскии област, дар тарафҳои Таганский Ряд. насиб карда боша ан ҳамун ҷода бозира мегузаронем. баш билетора ки мо хатияби 90% билета фурӯшем, хатияби 2800 донаша фурӯшем. аниқ мекунем рӯзи бозира ки бозии мо фалон рӯз сар мешава. метавонем ки биё бозида иштирок кунем. ҳозир бозӣ сар шидагия. бозии мо сар шидагия. финали бозӣ
ҳамин билетҳоро мо фурӯшем. Билетҳо уже рафтагиян, қариб 70-80 донаша уже фурӯхтем. ма да ека гап нестай брат, ҳамин ека боши туғурия садай метавоне ки биёи ҳамун рӯзи бозиро тамошо кунӣ. ба шарте ки билет дошта бошем бародаро. кадоме ки билет дошта бошам метавонад ки биёя ҳамун рӯзи бозиро хеле айпеш тамошо кунад. хеле живой ба ду чашмаш мебинад ки баъд ҳаминҷа ягон фанду фиреб ҳаста ё нестай. носир салом алейкум сози ака. во алейкум салом носирҷон, сози хубӣ? билет чанд сумай бародари ҷон? билет 1500 рублай. билет 1500 рублай бародар. бародари ҷон бозӣ дар Екатеринбург мешавад. дар Екатеринбург ҳамат медонад. бисёри бачаҳое ки надонанд, Таганский ряд я бозори Калонайко, инҷа дар бозори Таганский ряд меган. ана унҷа дар насиб карда боша бозиро ака дар дуруни бозор немо, бозиро дар ҳамин территорияи Таганский ряд мегузаронем. номери дагиҷо бародари ҷон ин ҳаминҷа навистагиём ку ҳамин эфир дар аввал нодир омада, номер навистагиай, номери Сбербанк, WhatsApp навистагиай, номери телефон навистагиай, ному фамилиям навистагиай ҳамунҷада. бародари ҷон билета хариданаш осонай. рустам салом алейкум ака, чи приз ҳаста? обши чанд билет? ина бародарои ҷон як бораки дигар гӯш кунед, ман призорам мегумтон гӯш кунед. нархи билет 1500 3000 дона билет дорем бародарои ҷон. 136 та приз дорем. 5-6 мошинаи бародаро. якум мошини мо Porsche Cayenne, дуюм мошини мо Mazda 6, сеюм мошини мо Nissan Almera, чорум мошини бародарои ҷон Opel Astra, панҷум мошина ин ҳамин шумо вибират мекунед. ё Toyota Corolla мемонем панҷум мошинда, ё Hyundai Solaris мемонем, ё Kia Rio. ҳамин панҷум мошина шумо вибират мекунед. 40 донаи дигар конверти 5000 рублай бародаро. 30 донаи дигар конверти 3000 рублай. 20 донаи дигар конверти 10000 рублай мешавад. 10 донаи дигар конверти 15000 рублай мешавад. 20 дона дигар телефон мешавад. телефони Samsung A10 мешавад ё ки Redmi 8 мешавад. ҳамин ду телефон якташа вибират мекунед, кадомаш ки буфора. плюси 10 донаи дигар ноутбук мешавад. 10 дона ноутбук мешавад. якта суперприз мондагием бародарои ҷон. ҳамин суперприз 100 000 худаш. кадоме ҳамин суперприз мезанад соҳиби 100 000 рубл мешавад. плюси кадоме ки билети бисёр мехарад соҳиби 50 000 рубл мешавад бародарои ҷон. обши 136 та призай бародаро. номеро ҳамунҷа навистагиян ҳамаш. ҳамин эфир нодир омада аввал номер навистагиай. номеро 902 44 54 64 3. Сбербанк, WhatsApp ҳар душ пайваст кардагиян бародарои ҷон. ба номи Саидҷаъфар. бародаро ба фикрам ки ина ҳамат призора хушрува гӯш кардед чиян. гап нестай носир, гап нест, зинда бошӣ. бародари ҷон чӣ хел билет бихарем? гуфтум бародари ҷон билет ҳамҷа номеро навистагиян. номеро ина ман як бори дигар мегум. 8 902 44 54 64 3. 8 902 44 54 64 3.
да анами номеро Сбербанк ҳам ҳастай, WhatsApp ҳам ҳастай бародаро. Чек Сбербанк да пулам мепартои, чекша сохранить мекунӣ, ному фамилият қатӣ, WhatsApp да рӯй мекунӣ. В течение 1 соат 2 соат ман номери билети тура менависам, ному фамилият қатӣ обратно рӯй мекунам. Шерин нар билет чанд сумай? Бародари ҷон, билет 1500 рубла қимат нестай. ба худо да ин мошино да ин призо вообще қимат нестай. Инами хитон бестем фикр кунем. Я Porsche ки я Mazda 6, я та Opel Astra типа Sportium, я та Opel Astra Sportium. бародари ҷон, номерои телефон қатӣ парто, номерои телефонам ҳамонҷа навистагиам. 902 44 54 64 3. ҳамонҷа номером навистагиам бародари ҷон. Ай ҳамин эфир кам ҳамин меброи эфир нодурмада навистагия, названи эфир да навистагия ҳамонҷа бародари ҷон. навистагим конкурс 5 та мошин 136 та приз, Сбербанк, WhatsApp, номери телефон, ному фамилиям навистагия бародари ҷон. Агар уха чӣ кунӣ, ҳамонҷа я назад мекунӣ навистагия. бародаро, билет 1500 рубла бародаро, қимат неста. 1500 рубл чия? мошинои дастои нами любоит бидрои видеоро тамошо кунед. дар канали худам бидрои видеоҳо ҳастанд. канали худам дар англисӣ менависӣ, Саид ТЖ менависӣ, рост мераи медрои конкурсо навистагӣ ҳамонҷа медрои тамошо мекунӣ. мошинчаҳо беҳтаринам ба худо, мошинчаҳо ба дараҷаи олишан. ҳамин призоро ҳисоб кунед, призо хучуячи дастоиниянд. 20 дона телефон бародаро, 10 донаи дига компютер. кадоми билети бисёр мехара? Ай воздух 50 000-ош метиҳем намехел. чанд билетай бародари ҷон? 3000 дона билетай. чанд дона билет шери нар дар Тоҷикистон? бародари ҷон, конкурс дар Екатеринбург мегзарад. зависимаи худатай чанд дона билете ки мехарӣ, жиланкаи худтонай бародари ҷон. мефорад 1 та мехарӣ, мефорад 10 та мехарӣ, чандтае ки бихарӣ бародари ҷон. бародаро, 3000 дона билетай. нархи билет 1500 рублай. 136 та призай бародаро. 136 та приз, 5 таш мошини войма. ҳамин я та Opelаш камтарак хай хеле Opel мегем, Opel-и Тоҷикияй. инами умеҷон ҷа матра клуч метиҳим, ҳамҷа та навистам буги, агар вақт дошта бошӣ ҳамун нархи билета бинависам. хеле як тез-тезам небуд, хеле 5-10 кас навис савол ҷавоб кард, бо ҳам як бор бинавис зур мешавад. 3000 дона билетай. нархи билет бародарои ҷон 1500 рублай. умеҷон ҳамун чиram бинавис, номерои мара бинавис ҳамунҷа. номерои мара бинавис, Сбербанк, WhatsApp. медроем бародарои ҷон, кадоме нав дурмадагай лайка я шапалоқ мезанем. ина бародарои ҷон, лайкам уже қариб ки 70 та шидааст. 30 дона лайки дига дар кора, 30 таи дига бизане, хеле бомба мешавад. бародарои ҷон, мезанем лайка чо кардем, ҳама хапа дам шид. ягон кас ягон чӣ нанавистестай. шукри худо, алҳамдулиллаҳ. насиб када боша ҳоли ягон рӯз мо қатъи ҳамин умеҷон мерем, ашанда мешинем, суҳбат мекунем қатъи шумо. плюси ҳам ашанда шуморо нишон метиҳем, ҳам ҳамун ашанда мешинем ягон ҷои тихар якша
بعد شما چقچق میکنین برای که خونه در اونجا پروستش زیغ میشه. خیلی بیرون در با چقچق کنی زوری باد میشود. خیلی مردم خطی وقت ساعت نمیفهمید. کدام نو درمدگه هم لایک یا شپلاق میزنیم برادر جان بعد میپرویم اگر ژیلانکتون باشه. ای شیری نرین موموتون نره بخدوی موموتون نره شما 70 کدنی را 70 تا لایک پریکین 70 تا لایک. ای زنده باشین برادرای زنده باشین همه کسایی در جای باشین نباشین زنده باشین برادرها. صحبت اویدی کنکورس کدام مدرای لایک هم میزنه سوال و جواب داشته باشه سوالات هم مینویسی برادر جان من اینجا جواب هم میتیمینم. نشد کنکورس اینا 3000 دانه بلیت داریم نرخ بلیت 1500 روبل برادرای جان. نمره همجا نویسته کن امید جان از این نمره را مینویسم میپرتوه یه بار دیگه. همین من نفهمیدم چه خیلی زکریپیت میکنی همین از میشوه که زکریپیت کردن در کار یکم کامنتاری را است من همین تلفن قطعی نفهمیدمش. میزنیم برادرای جان همین لایک ها رو وابشه زوری زور میشوه. لایک ها رو هم میزنیم بوم بای بوم بام میزنیم برادرای جان لایک ها رو